таҷлили шаби ялдоро Афсона Кобиршоева дар хурдӣ аз падарбузургаш омӯхтааст. ин шом вай ният дорад шаби дарозтарини солро як ҷо бо дӯстонаш бигзаронад. дар ин рӯз масалан даври ҳам мебиёем, дар як ҷое мешинем, кафе ё ресторан мешинем, ҳофизхонӣ мекунанд, фоли ҳофиз мегиранд, анор мегиранд, тарбуз мегиранду бо ҳам қисса мекунем. ба назари ман ин ҷузъи фарҳанги мардуми ориёӣ аст ва дар мо камтар шаби ялдоро ҷашн мегиранд ва ба назари ман дар мо бо омадани ислом ин ҷашнҳо камтар шуданд, чун ҷашнҳои исломӣ омаданд ва пас боз дубора бо омадани шӯравӣ ин ҷашнҳои таърихимон камтар шуданд, чун дигар мо масалан крисмас ҷашн мегирифтему, соли нави масеҳию иноро ҷашн мегирифтем. дигар кам фаромӯш шуданд ин ҷашнҳо. соҳибназарон мегӯянд мардуми тоҷик шаби дарозтарини солро дар гузашта ба шеваҳои гуногуне ҷашн мегирифтанд ва барои шаби ялдо номҳои гуногуне доштаанд. дар тоҷикистон заифтарам бошад, аммо намурда, ҳеҷ гоҳ намурда буд, ҳамеша вуҷуд дошт. мисли он ки ҳукумати шӯравӣ бинед ҷашни наврӯза мамнӯъ эълон карда буд, вале дар деҳкадои мо ҳамеша вуҷуд дошт. ин қиссаи ҷашни шаби ялдо хеле чизҳое дорад ки мо шоҳидш ҳастем аз кӯдакимон то имрӯз. дар кӯҳистоное ки ман ба дунё омада будам, кӯдакии ман онҷо гузаштааст, ҷашни шаби ялдо ба ин сурат истиқбол гирифта мешуд ки он мардум аз тарафи кирамо дар коҳдонҳо, зери коҳҳо тарбузу харбуза нигоҳ медоштанд. дар хоначаҳои махсус ангур меовехтанд ки ангур то наврӯза меистод ва дар шаби чила баъд ҳамун чизҳоро мебароварданд. шаби чила менишастанд, дер менишастанд, дар гирди сандалиҳо менишастанд, ҳамун ҷамъовардҳои худшонро мебароварданд. гулчера қоҳирова, ситорашиноси тоҷик, мегӯяд ки ҳамасола сокинони замин шоҳиди 4 ҳодисаи маъмулии кайҳонӣ мешаванд ки яке аз онҳо шаби ялдо ва шаби дарозтарини сол аст. шаби ялдо 22 декабр соати 9 шаб фаро мерасад. ӯ мегӯяд боварҳои қадимие ки баъзеҳо аз ин шаб доранд ҳеҷ далели илмӣ надорад. Астрономическое событие, о котором я сегодня рассказала, абсолютно не имеет ни положительного, ни отрицательного. сокинон набояд гирифтори ақидаҳои хурофотӣ шуда интизор бошанд ки дар шаби ялдо имкон дорад мусибате пеш ояд ё гирифтори кадом як бадбахтие шаванд. ин як амри кайҳонӣ аст ва ҳазорсолаҳо он такрор мешавад ва ҳеҷ мояи нигаронӣ надорад. Чего-то остерегаться, а что-то наоборот не бояться делать. мақомоти тоҷикистон солҳои ахир ҷашнҳои бостонии мардумро эҳё карданд ва бо шукӯҳи хосе аз он таҷлил мекунанд. наврӯз яке аз онҳост. таҷлили ҷашнҳои меҳргону садда низ ба тадриҷ васеъ мешавад, аммо дар мавриди шаби ялдо то ҳол иқдоми расмие сурат нагирифтааст.